салом ба ҳамаи шумо мухлисони Барселона ва ҳамбонҳое ки просто моро тамошо мекунанд. Ин навбат дар бораи трансфери акнун намешудаи Вейналдум, эҳтимолияти омадани Агуэро, Холланд, рафтани Гризману ва ҳатто Роналд Куман хоҳем гуфт. Якдам сукут кунед ва ман ин ҳамаро барои шумо қисса мекунам. Бародарон, вақтои охир дастгириятон кам аст, гуфти бобои ғулум. Лайкро бо бели акай машраб бизанед ки нафасаш гирад ва ҳамчунин бачаҳои оча ба телеграм канали мо обуна шуда аз хабарҳои дастаи дӯстдоштаатон огаҳ шавед. Ссылкаи телеграм канал дар описанияи ин видео. Акнун дар ягон ҷо баъз шунед, мо бошад сар мекунем. Барселона аз овардани Жоржино Вейналдум даст кашид. Гап сари ин ки ба андешаи Роналд Куман мори ба дастпарвари худи Барселона пурра аз иҷрои вазифае ки мебоист Вейналдум дар Барса иҷро мекард баромада метавонад. Муҳлати шартномаи ним муҳофизатгари Ливерпул тобистони имсол ба поён мерасад ва Барселона барои қавӣ кардани хати миёнаи худ ба ӯ чашм аъло карда буд. Мориба дар ҳаёти Барселона ин мавсим 6 бозӣ карда Куманро дилпур кардааст ки аз уҳдаи ҳама масъулият баромада метавонад. Бояд гуфт ягона бартарие ки Вейналдум нисбат ба Мориба дорад ин таҷрибаи бештар доштанаш аст. Акнун биёд ба паҳлӯи дигари ин гузариши эҳтимолӣ назар кунем. Агар Вейналдум ба Барселона биёяд, маълум аст ки бо 17 сомонӣ намеояд ва Барсаро барои овардани ӯ зарур аст ки пули калон сарф кунад ва аз сӯи дигар ӯ аз Барселона маоши калон мепурсад ва дар ҳамин ҳоли камбағалӣ овардани ӯ тамоман чизи нолозим аст. Ин дар ҳолест ки Мориба дар даста аст ва ӯ чандон маоши зиёд ҳам намегирад. Ӯ дар оянда метавонад ҷойгири Бускес ва яке аз сунуҳои даста дар хати миёна шавад. Дӯстон, чӣ хеле ки медонед дар айни ҳол футбол дар ҷӯшу хуруш аст ва Барселона низ баъди 2 рӯз дар майдони худ дастаи Уэскаро пешвоз мегирад. Барои боз ҳам ҷолибтар гузаронидани ин бозӣ ва дигар рақобатҳо дӯстони мо аз Адини Xbet барои шумо то ҳаҷми $100 бонус тайёр карданд. Албатта бо промокоди сеҳрнок BARSATG. маълумоти бештар дар комментарияи ин видео. Дар ҳамин бастагӣ сару садоҳо атрофи ба Барселона гузаштани Серхио Агуэро хело баланд мешавад. Ба гузаштани Агуэро худи президенти тозаи интихоби Барса Жоан Лапорта сахт иштиёқманд аст. Албатта дар пушти овардани Агуэро Лапорта нақшаи истодани Мессиро ҳам кашида истодааст. Аммо биёед паҳлӯи мусбӣ ва манфии гузаштани Агуэроро ин ҷо аз элаки таҳлил гузаронем. Якум, чӣ гуна гуфтем ӯ метавонад ба рафтани Месси аз дастан монеа шавад. Аниқтараш омадани як аргентинии дигар ки Месси ба ӯ хело муносибати хуб дорад, метавонад қарори Мессиро дар бораи аз Барселона рафтанаш тағйир бидиҳад. Дуюм, Агуэро аз Барселона чандон маоши зиёд талаб намекунад ки дар ҳоли баъди иқтисодӣ барои даста хело муфид аст. Аз сӯи дигар ӯ бесарфи ягон тину танга ба Барселона меояд. Сеюм, ӯ ба Ла Лига хело шинос аст, зеро худ дар Атлетико бозӣ мекард ва мутобиқ шуданаш бо муҳит лозим нест. Ва охирин, ӯ аз бозингаронест ки мунтазам гол мезанад ва натиҷаҳояш дар 10 соли охир хело баланд мебошад. Акнун аз паҳлӯи манфиаш мегӯем. Якум, баъди гирифторшавӣ бо ковиду қариб ки ба худ наомад ва айни замон дар ҳолати хуби физикӣ қарор надорад. Дуюм, Куман чандон хоҳишманди ба даста омадани Серхио нест. Фақат ин ҷо суол ин аст ки худи Куман дар даста мемонда бошад ё ин ки не. Сеюм, Агуэро аллакай 33 сола шудааст ва дар оянда ба ӯ умед бастан кори хатост. ҳадди аққал бо ӯ шартномаи дарозмуддат набояд баст. Бо эҳтимоли зиёд ин тобистон Роналд Куман симати худро тарк мекунад, ҳарчанд ки ин ҷо як агар вуҷуд аст. Агар ин аст ки Куман имсол Ла Лигаро ба даст биёрад. Айни замон Барселона дар ҷои сеюм қарор дорад ва дар пеш бозиҳо хело зиёданд, аммо як бохт метавонад боз дастаро ба зинаҳои поёнӣ барад, зеро Реал ва Севиля дар пушти сари Барса нафас мекашанд. Ана танҳо ҳамин агар метавонад Куманро дар курсии сармураббигӣ нигоҳ дорад. Жоан Лапорта бошад хоҳишманди ба Барселона овардани сармураббии Лейпциг Нагельсман мебошад. Кори ин мураббӣ ба ӯ сахт писанд аст ва ӯ дар симои Нагельсман наҷотбахши Барселонаро дар оянда мебинад. Албатта ӯ ба Куман эҳтиром дорад, аммо кори имрӯзаи ӯ қобили қабул нест. Охир ба кӣ маъқул аст ки Барселона аз ПСЖ дар Камно 4 гол сар диҳад. Албатта ба Бавария ва ПСЖ ва мухлисони Реал ки то ҳозир тӯй доранд. Ин ҳама президенти навро бетараф намегузорад ва ӯ аз рӯзҳои аввали корӣ дар ҷустуҷӯи тренери нав гаштааст. Гумони ғолиб ин аст ки имсол Барса чемпион намешавад ва Куман бо курсияш хайру хуш мекунад. Аммо кӣ ба ҷои ӯ меояд? Суоли асосӣ ана ҳамин мебошад.
دوستان امروز با شما یک خبر بهترین داریم. شرکت آسیا مارکت که طول چند ماه شد با ما همکاری میکند و با مشتریان خود تنها داروهای گیاهی و اوریجینال رو پیشکش مینماید، تصمیم گرفته است که به خاطر فرارسی عید نوروز از امروز سر کرده تا روز 22 مارس در همه داروهایشان 15% تخفیف کنند. و اکنون شما امکانیت دارید که همه داروهای آسیا مارکت رو با تخفیف 15% خریداری کنید. نمرها در روی اکران زنگ زده خریداری نمایید و امکانیت رو از دست ندید. антуан гризман метавонад як ҷузъи гузариши холланд ба барселона гардад. чӣ ки АС хабар медиҳад, новобаста ба оне ки дар ин мавсим дар 38 бозӣ 12 гол зада 11 паси головар додааст, роҳбарияти барса тобистони имсол ӯро ба фурӯш монданиянд. вақтат ки омад накард 300 голу 500 голи головар дода бошанд, туро барои овардани каси дигар мефурӯшанд. фикр дорам шумо гапи маро фаҳмидед. агар нафаҳмида бошед мефаҳмонам. барои холландро ба барселона овардан ба барса пул дар кор ва албатта ҳозир на дар ҳисоби барсао на дар ҷайби лапорта як тини пӯчак нест. аз месси қарз гирифтан айб аст ва барои ин кор бояд касеро фурӯхт ва қурбонии ин бозор бечора антуан мешавад. ҳарчанд ки бозингари фаронсавӣ борҳо иброз дошт ки дар каталония худро хушбахт ҳисоб мекунад. синни соли ӯ низ ба 30 расидааст ва дар чунин ҳол ӯро 120 миллион фурӯхтан нашояд. албатта тақдири ӯро директори футболии ояндаи клуб Матео Алемани ҳал мекунад, аммо то ҳал мекунад ки гуфти он гапо сагира хуни ҷигар мешавад. инаш ҳам дарди ба хайр. барселона барои овардани бозингари норвегӣ омодааст нисфи дастаро фурӯшад ки дар ин рӯйхат ғайр аз Гризман, Дембеле, Каутиньо, Фирпо, Брейтвейт ва Умтити низ шомиланд. ростӣ ман нафаҳмидам ки ин мардак инҳоро чанд суми фурӯхтанию бо чанд сум ҳамин холландро овардани бошад ки нисфи барсаро фурӯхтанӣ шудааст. хуб дӯстон, шумо дар бораи ин ҳама чӣ андеша доред? оё мерзад ки нисфи барселонаро фурӯшиву холландро биёрӣ, ё худ ҳамин Агуэро 33 сола барои дастаи мо дар кор аст? ба назари ман имсол Куман аз даста меравад, чунки гуфти бобои ғулум чемпионии барсаро имсол худо медонад. шумо чӣ андеша доред? андешаҳои худро нависед ва мо ҳатман онро ба гӯши Лапорта мерасонем. ба ҳамин тавон дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. дар ҳама ҳолат барселонаро дӯст доред ва канали Барса тиҷиро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.